Гуфтам, додарҷон, барои соли меомадиги 1000 сомон. Ин кас администратор, ташкилкунандаи гурӯҳи бузкашӣ Сорбон Саидов, ҳама медонад. 1000 сомонӣ аз номи Сорбон, ҳамкорошон. Самти боло. Шогирдои Эли Палвон аз номи яке аз паҳлавонони номдори вилоят, акои Элӣ. Ман нест. Хоҳи ҳамин, нахоҳи ҷавоб. Ман инҷо дар моҳо ягон кас, ягон кас. Моҳо ягон ҷо рафта солимзадоӣ накардем. Вай. Буз замин бами, буз замин бами. Чека гирифт, ҳозир эълон мекунед, чека гирифт. Паҳлавон. Бобои Турдӣ. Сироҷиддин паҳлавон аз шаҳристон аст. Аспи ки? Аспи Урметан, асп Бобои Турдӣ. Аспи Бобои Турдӣ аз деҳаи Урметан, ноҳияи Айнӣ. Асп бо номи Зарафшон. Асп бо номи Зарафшон муборак шавад. Чека гирифт, чека гирифт, барои боло бигир. Марри поён 100 сомон, 200 сомонӣ. Боло ке. Акои Тоҳир, хуш омадед! Зиддӣ зинда бошед, мухлисои Нико, хуш омад. Буз дар дасти Зариф. Буз дар дасти Зариф паҳлавон. Зариф Панҷакендӣ. Ду аспе ки аз чанд лаҳза пеш марра кард, яке бо номи Зарафшон, яке бо номи Бадахшон. Аз Зарафшон то Бадахшон зинда бод! Дониш, ду каса фурсоред, ҳам се каса бурурад. Ҳамҷа гӯя мебурод, э ако! Ҳай буро гӯ. Боло буро, бардак. Э ако, седа. Э бародар, боло буро. Ҳай ман седа шитага гӯ. Дасти ростам эълон кунед. Дасти ростам пиёда боло буретон. Дасти рост ҳела чорта дамҷа мӯсфеда рост суди. Мардуми майката. Не нагӯ, хе нагӯ, дамҷа боло гӯ. Дӯстони азиз, боло буретон, хуш омадетон. Бинед, чӣ хел устод Лоиқ мегӯяд: боз осмон ба бахти мо офи гуноҳ кард. Ин ҳавоя бинед, бозия бинед, хушрӯгия бинед. Марраи поён 200 сомонӣ. Миллионер ҳаминҷа. Забирбекаш писара. Оғлом. Замирбек. Аз номи Беҳра Замонов аз деҳаи Урметан якта буз маррава чима дохил шуд касаба. Раҳмат, додар, раҳмат. Шуд, тамом. Ва шумо додед, ихтиёр дасти худаш буд. Намедонам, берун тамом. Вай мола ганде бидидам. Мухлисои рӯбарӯ зинда бошед! Нодир? Ё Нодир. Нодир. Ё Нодир. Акой Нодир. Самти поён 200 сом, самти боло аз номи Олим миллионер аз Амондара, Дамирбек писара, 600 сомонӣ. Бозгашти марраи боло 600 сомон аз номи Олим, Дамирбек писараш, писари Ҳоҷӣ Маҳмад Раҷаб, як марде ки барои деҳаи Амондара хизматҳои хеле хеле арзанда кард. Арзанда аст ки гӯем: далеро пурҷигар мардо куҷоӣ, наҷибо пурҳунар мардо куҷоӣ, табардастони мулки мо зиёданд, забардасто забармардо куҷоӣ? Анаи солими Олим, писараш Дамирбек, 600 сомонӣ. Амиршоҳ, кани ёригиё? Қанд зане. Буз дар замин бачо. Бозӣ кунед, хушра бозӣ кунед. Ҳамера замин довари калон Абдухалил гапи назан ки бузкаша фақат мардак мекунад. Коратон ба коре ки ба шани мардак зараровар аст накунед. Искандар башкирам. Акои Абдухалил мараи асп муборак шавад. Ош шавад. Мараи боло. Самандар Искандар палавон 600 сомонӣ. Аспи Мавлон палавон гузар бе поён 200 сомонӣ. 600 аспи ки додам Мавлон. Аспи бобои Абдулшо дӯстов 200 сом. Асп бо номи Асп бо номи Ахиллес. Асп бо номи Ахиллес. Аспи Искандар. Мухтор паҳлавон. Асп аспи Мухтор паҳлавон. Номаш Лазер. Мараи поён 200 сом аз номи наберои Шомурод Самеҳов. Маълим, номи асп Лазер будааст. Асп бо номи Лазер будааст. Шер ғайрат кунед, шер. Мансур писари Неъматҷон назди терапевт задед биё. Мансур писари Неъматҷон ҳамондара назди тилов биё. Маҳри поён 200 сум аз номи наберои Шомурод. Мари боло аз номи Акошодӣ 400 сомонӣ. Шер паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ мари поёна фарофтанд. Шерҷон аспи ки? Аспи Толиби Чӯпон. Хош шавад. Марра самти поён ба боло бекор шуд. Марра самти поён ба 200 сомонӣ. Исматулло қам занед. Марра самти поён ба. Шерро ғайрат кунед. Эй палвон аспи ки ҳай накун, эй бача, эй меҳмон аспи ки ҳай накун, мардума маиб накун. Марра самти поён ба. Эй бача, эй! Меҳмон Мара самти поён ба бачо. Яке бошад меҳраша монда кашид. Синоҷон ханзане. Офарин. Буз самти поён ба. Ака зӯ. Буз дар замин. Muhammed Ali, болон бурун. Болон бурун, болон. Самти поён ба 200 сомонӣ. Эй бародар, мобайни майдон буро, ака ҳамин тои он герой бошам, илтимос додарҷон. Чапони беқасам. Чапони беқасам, ракети наро, поён кадро метро аст. Самти поён 200 сомонӣ, самти марраи самти боло 400 сомонӣ аз номи Акошодӣ. Аз номи Акошодӣ Неъматов. Аз номи Акошодӣ, Акошодӣ ҳама медонанд. Ҳамин бо агар лада гӯем ҳама нахстар мешиносанд. Самти боло 400 сомонӣ аз номи Акошодӣ. Ники. Така самти поён ба олӣ. Така самти боло ба самти поёна. Фармон паҳлавон ҳама медонанд аспи бобои Фатҳӣ. Ҳоҷи Фатҳӣ, ох кафтар. Муборак шавад дода. Самти боло 400 сомонӣ. Такаи замин самти боло ба. Мара муборак шавад. 400 сомонӣ. Буз дар дасти Маҳмад Саид. Буз дар дасти Маҳмад Саид не? Маҳмад Саид маҳкам шав. Буз дар дасти Маҳмад Саид Малим. Буз дар дасти Маҳмад Саид. Ёрдам кунед бачаҳо, паҳлавони ҷавон. Як бор бедин адодан тун. Бисметра гаронда. Гардонда инҷа 20 метра бачаҳо гардонда мепартоед. Буз бекор. Буз бекор самти поён ба. Буз бекор самти поён ба. 1 метрак буду восит партов берун ба мо барои ҳама қоида якта. Қоида якта. Инҷа раис инҷа раис худашон гуфтанд ки самти поён. Воситҷон муборак шавад, лекин қонун қонун мурамад ош шавад. Қандата кунад. Ҳайкун бо мебиёрӣ. Самти поён ба такка. 200 сомонӣ такка. Восит. Такка. Буз самти поён ба. Асли ҳоҷи Ғайрат ҳам да эълон кунед тамом натед. Бачаҳом дига дар буз набуд. Хай ҳам ду тамом бесолӣ. Восит омад аз асли ҳоҷи Ғайрат буда? Майли, майли, ҳайди, тамом. Ош шавад дода. Поён мани? Самти поён. Якта буз аз он бере Замонов. Як буз 100 сум болош ба. Исматулло паҳлавон. Самти боло аз номи Акошодӣ 400 сомонӣ. Поён ба якта буз аз номи Беҳра Замонов бонус ва аз номи Қурбони таксист 100 сомонӣ. Аҳа! Фурӯзоншоҳ! Қандатахӯр! Фурӯзоншоҳ паҳлавон! Ёрдам кунед! Фурӯзоншоҳ! Офарин! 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 Мари поён 200 сум! Офарин! Офарин! Кани мардуми модари Қарқар! Офарин! Фурӯзоншоҳ паҳлавон! Дастакот дард накунад додад, қандата хӯр. Офарин! Аламбардори номи ман ту бошӣ, давоми ман, паёми ман ту бошӣ. Бимирам сарбаланде тифли фармо, агар хоҳӣ мақоми ман ту бошӣ. Ина дуяша намедонӣ ки кадом аз Фурӯзоншоҳ, кадом рӯдаки. Хош шавад. Аст бо номи Золотой. Аст аспи Ако Сафар аз Косатарош. Аспи Фирдавс шудааст. Аз дар дасти Хушмурод ғалти. Хушмурод паҳлавон буд. Акои Фурқат нони додагитон ҳалол будааст. Зинда бошед. 400 хана нақр Фурқат. Мана ин ҳозир омадааст, ин мана вай гуфтаги. 400 суми Ако Шодия Фурӯзон рӯдаки Фурқат якҷоя гирифтанд. Қан занед. Офарин дода. Мари поён. Исмат паҳлавон як буз аз номи Замонов Беҳрӯз, 100 сум аз номи Беҳрӯ ки Қурбони таксӣ. Исматҷон муборак шад пилла. Асп бо номи Шарбат аспи аз Моғиён асп аспи ки гуфтед? Аспи Довуд фарзанди акои Шокирҷон аз деҳаи Моғиён. Яке гӯш кунадам буза тетонаша. Акои Шокирҷонат ҳар ди аспашон маъра кард имрӯз. Муборак шуд. Муборак шавад. Муборак шавад. Мари поён 200 сомонӣ. Мари поён 200 сомонӣ. Солими ки ако шодӣ мондан 400 сомонӣ. Фурӯзоншоҳ паҳлавон аз деҳаи Амондара бо аспи Косаро аспи ако Зафар парофтанд. Оз шавад Фурӯзоншоҳ. Муборак шавад. Ай Фурӯзон охи дуои бои Умаралӣ гирифтагӣ шогирди набераи адераи ҳоҷи Умаралӣ. Самти поён бачаҳо, самти поён 200 сомонӣ аз номи гурӯҳи бузкашӣ. Дар майдон Ҷаъфар паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Аз самти поён Ҷаъфарҷон, самти поён Маҳкам шав. Маҳкамдор самти поён. Асп бо номи Звер. Аспи Шариф Чӯпон. Асп бо номи Звер, Шароф Чӯпон, Ҷаъфар паҳлавон партофт 200 сомонӣ. Самти боло аз номи бои Воҳид як буз 200 сомонӣ. Самти боло аз номи бобои Воҳид як буз 200 сомонӣ. Буз дар дасти Абдуманнон паҳлавон. Ноҳияи Мастчоҳ. Хуш омадед меҳмоно. Аз тамоми ноҳияҳо ба даргоҳи Панҷакенти азиз омадед. Хуш омадед. Абдуманнон паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад аз ноҳияи Мастчоҳ. Ҷаъфар паҳлавон аз Звер аспи Чӯпон, Шароф Чӯпон аз деҳаи Ёрӣ. Оз шавад як буз 200 сомонӣ, 200 сомонӣ. Солими ҳозира як буз 200 сомонӣ, сомонӣ самти боло. Оз шавад додар. Вай самти поён 200 сомонӣ буд. Буз дар дасти Ҳалим паҳлавон. Кашидан иҷоза. Мара самти боло бачо. Як буз 200 сомон аз номи акои Воҳид. Ширин хуш омадед додар. Муборак шавад. Ҳалол. Самти поён 250 сомонӣ. Самти боло Ҳалим паҳлавон бо клишкаи солдати меҳмони хитомо ду истиқлол бародари хитомо. Ҳалимҷон хуш омадед. Хуш омадед Ҳалимҷон. Як буз 200 сомонӣ мана солитона гиред. Асп аспи Ҳоҷи Фарид Мужда раиси федератсияи бузкашии вилоят. Муборак шавад. Ҳоҷи бобо марра муборак бошад. Хош шавад додар. Меҳмон. Меҳмон. Абдусалом бошад. Самти поён 200, самти поён 200 сомонӣ, 250 сомонӣ. Бахтиёр Руслан Раҳим, гузари лабисой, 250 сомона. Анон паҳлавон парофтан оз мебиёем, мегӯем боло як аз номи Ғоибов Ниёзбой 5000 суми русӣ, 5000 рубли русӣ, самти боло. Гузари лабисой. Солиме ки дар майдон омада истодааст, аз номи Ғоибов Ниёзбой 5000 рубли русӣ. Абдулаҳад паҳлавон маҳкам шав. Солиме ки марраи поён буд, Бахтиёр Рустам Раҳим, 250 сомонӣ пул буд аз номи гузари лабисой. Эй ана паҳлавон Абдусамад паҳлавон, Абдусалом асп аспи Асанҷон 0404, муборак шавад. Сан Абдусалом аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон, хуш омадед дода. Ургут, хуш омадед, ҳамон як одам дода, хуш омадед. Ҳақ ба ҷониби муҳтарам ҷаноби олӣ ки мегӯянд дӯстии халқҳои тоҷику ӯзбек зинда бод. Хуш омадед. Марраи самти боло аз номи Ғоибов Ниёзбой як шермарди деҳа мондара 5000 рубли русӣ. Сироҷиддин паҳлавон. Ино нашо. Имом паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Имом паҳлавон аз деҳаи Фаро, самти боло ба 5000 рубли русӣ. Самти боло Имом. Имом Алиҷон Машакирет. Имом. Марра самти боло бачо. Иззатулло маҳкам шав. Марраи боло аз номи Ниёзбой Ғоибов писари акои Абсаттор 5000 рубли русӣ. Ош шавад. Ош шавад. Асп бо номи Ателла, аспи Мулло Нурхон аз деҳаи Хӯсар, паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ Иззатулло паҳлавон. Самти поён. Аз номи Шаҳбоз Истамполот 200 сомонӣ, самти поён. Иззатулло биё. Самти поён Шаҳбози Истамполот 200 сомонӣ. Иззатҷон хуш омадӣ, муборак шавад додам. Асп бо номи Ателла, асп аз Мулло Нурхон деҳаи Хӯсар, муборак шавад Мулло Нурхон. Ателла гуфтам. Марра самти поён ба бачаҳо. Нодир маҳкам шав. Дар майдон Нодир паҳлавон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Ин рафта мерасад самти боло 500 сомонӣ аз номи Бобури акои Саидбой. Самти боло 500 сом аз он Бобури Саидбой. 200 сомонӣ аз он акои Сафарбой. Соҳибов касаба дохил шуд. Палвон номтон ге. Муҳриддин паҳлавона. Асп ака Абдуҷаббор Руҳулов. Бандит. Самти боло аз ном Бобури Саидҷон, Саидбой. Самти поён ба така. Боло бекор. 200 сомонӣ самти поён ба. Марра самти поён ба 200 сомонӣ. Боло бекор марра иловагӣ. Иззатулло так инҷо б марра самти поён ба. Самти поён ба. Марра самти поён ба. Мари поён 200 сомонӣ. Боло аз номи акои Саид Бобури Саидбой 500 сомонӣ. Иззатулло судя. Марра холӣ кунанд он бачаҳо. Бачаҳо аз пай кунед аз они малла. Жандарас. Амара берун буройтон. Корвон. Дуртар исто. Буз дар дасти шер паҳлавон бо шамшери ҳоҷи Зубайдуллоҳ. Мари боло 500 сомонӣ аз номи Бобур акои Саидбой. Шер маҳкам шав. Буз дар замин. Мараи поён. Асп аспи Қизилҷар. Аспи Раҳим Чӯпон. Саттор? Шаҳзод Палвон аз Самарқанд. Хуш омадед. Буз дар дасти Исмат Паҳлавон. Эй вай Фаризон, Фозилҷони Фазлиҷон. Эй Палвоно. Эй Фазлиддин. Эй Фаёзов мичи эй. Эй бача. Эй Фазлиддин, қара тайгӯ. Ҳалол, мари поён. Мари поён 200 сомонӣ, мари боло 5 чи? Исмат Паҳлавон. 500 сомонӣ Исмат Паҳлавон фурӯхтанд. Асп бо номи Снайпер, аспи Беҳрӯз Замонов. Аспҳои Урметан имрӯз фаъол. Муборак шавад Исматҷон. Муборак шавад. Аспи Беҳрӯз Саидов. Замонов. Исматҷон муборак шавад. Самти поён 200 сомонӣ. اعلام کردم. ای همینجا هم خیلی نمونه دقیق آمدن. خیلی آدم گذاشته میبیاد. همون پایان بید. Океан. Аспи ози омадагӣ. Аспи деҳаи Заринрад, асп бо номи Орзу. Орзу. Аспи ака Муҳаммад Раҳим гуфтанд додар муборак шавад. Муборак шавад додар. 50 сум аз он ака Муҳаммад Раҳим мана 50 сум дохил шуд пиле вай ма касава. Хуш омадед. Асп бо номи Океан ба фикрам. Ҷаҳон Паҳлавон. Аспи ака Шамси Чӯпон шаҳри Панҷакент. Пили боло, мараи боло. Як буз 200 сомонӣ. Мунири Ҷӯрақули Баҳриддин инчунин Бобоҷон. Як буз 200 сомонӣ. Эй Бобоҷон аз дӯстони азиз, бобои Мирмаҳмад. Мирмаҳмад падари акои Баҳриддин ки он хел асбоз водии Зарафшон надидааст. Ҳама медонистанд аспи тӯри қимқиса. Инҷа камтар ресон бачаҳо. Баҷон. Шаҳриёрҷон. Шаҳриёр. Камтар ка ресон бача. Поёнаш маълум рафт не ака. Эй палвоно пила кушойтон. Берун распа. Маре холӣ кунед. Иззатулло маре холӣ кунед. Палвоно песар ге аспа. Пеши аспи мардага асп нагиред. Буз дар дасти Зариф Паҳлавон. Зариф Паҳлавон шаҳри Панҷакент. Ин Панҷакентӣ неки зодаи амондара ҳастим бача. Пеши аспи мардага нагиред мардум. Ҷаҳон Паҳлавон хуш омад додарҷон. Асп океан аст? Океан аспи Ҳоҷавай, бародари азизи мо. Ако Шамсиддин. Бо номи Шамси Чӯпон. Не, шуд, тамом, тамом. Ман ҳам ту амо микрофон дасти шумо, эълон шумо мекунед. Мо мегӯем, эълон шумо мекунед. Аспои Шамси Чӯпон, хуш омадед. Ракетаи ёрӣ, хуш омадед. Хуш омадед. Буз дар дасти Абдуманнон паҳлавон, ноҳияи Мастчоҳ. Так. Ҳоли ҳоли така нағалтида. Нағалтида. Шоши накун, Иззатилло мумкин. Така ғалтида поин ба. Дар майдон Фотеҳ паҳлавон. Фотеҳ паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Марри боло. Фотеҳ 20 метра гаро. Дор, дор, дор. Паҳлавон хезо. Бозӣ як дақиқа доред, паҳлавон хезад аввал. Сироҷиддин паҳлавон аз бо номи Зарафшон. Мари поён 200 сомонӣ. Як буз 200 сомонӣ, Сироҷиддин паҳлавон. Чек. Солими бачаҳои ҷӯракул ана. Сироҷиддин паҳлавон аст бо номи, аст бо номи Зарафшон. Аст аз Урметан. Хуш омадед. Ако Шодӣ, хуш омадед. Ако Шодӣ, хуш омадед. Аспи бобои Турдӣ Ҳоҷи Ромиш, марра муборак. Асп бо номи Зарафшон. Тамом кунӣ. Чек дастат мегири хом. Чокрет. Нек. Неки амондарагӣ. Акои Нек Маҳмад, шумо як меҳмон, акои Шодӣ Мурод аз худи деҳаи Марғаячӣ. Навобод, шумо интизор назди Пиллабе. Акои Нек, Парто, тез шав. Тез парто. Самти боло. Аз номи Ҳоҷи Маҳмадраҷаб, падари олим. Буз дар дасти Нодир паҳлавон. 600 сомонӣ. Нодир паҳлавон. Нодир паҳлавон, хуш омадед. Нодир паҳлавон, Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Инаш 200 сомонӣ. Мана ин даста номтон чизар? Шавкат паҳлавон аз аспи Эркин Раис. Муборак шавад, раисҷон, саломат бошанд. Паҳлавон аз Ӯзбекистон. Шавкат Хусну неварей. Медонам. Асп бо номи чемпион. Нодир паҳлавон 5 соли медона гирифт. Нодирҷон, аспи ки? Нодир, аспи ки? Нодир. Нодир паҳлавон парохтан асп аспи? Нодир. Молодец. Асп аспи Панзакен, намедонем соҳибаш ки. Ини тӯйчи қасоб. Оҳо, Чилмеҳро. Эҳе. Аспи ҳоҷи тӯйчи қассоб. Асп бо номи Чилмеҳроб. Пиёдаҳоя берун буроед. Эй бародар, берун буро. Асп бо номи Чилмеҳроб. Ба сӯи ҷангали Лайлӣ нигоҳам, ба кӯҳи Осиё бошад паноҳам. Суҷуд дорам ба Чилмеҳробад аз дур, алоҳи зодгоҳам, ёдгоҳам. Самти поён 200 сум аз номи аҳли гурӯҳ. Самти поён 200 сомонӣ. Ду халта сарой садо метавад. Ҳозир биёд буза дорид он. Ҳозир биё ман эълон кунам. Перерыв кунем? Дам гира бачаҳо Рамазон. Ҳа, Рамазон ва як майли, майли, майли. Биё дигар. Боло. Бозгашти надади. Бозгашт аз номи Дамирҷони Дониш як буз 200 сомонӣ. Ин Дамир, ин далер аст. Ин Дамир бисёр шахси муборак аст. Ин далер Дамир шогирд аст. Аз номи Дамирҷон 200 сомонӣ як буз. Мана болоз бизан мешад ничози. Гум шуд. Самти поён 200 сомонӣ. Камера дастам нафаҳмидиге. Не оле чуба? Асп аси орзу аз як Қизилҷар. Номашон чӣ? Шаҳзод Паҳлавон. Аспи деҳаи Заринрӯд. Аспи Ҳоҷи Абдураҳим, Аспакурраҳима. Дар майдон Афросиёб Паҳлавон. Ҳозир мегӯем номаш чиба? Искандар. Ҳозир эълон кунам. Оле брома така. Така брома. Не, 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 Берун брома. Бағара Афросиёб гашта. Не ғалтид. Бузи Афросиёб ҳисоб. Доред бозия, натозед. Натоз. Натозед, ним соат дамгирӣ. Буз бекор. Шаб як бор натозед. Натозед. Як ним соат дамгирӣ. Солими, Дамир. Чека гираф ро. Аспо буройтон. Буройтон ним соат одиқ кунед. Солими Дамири Дониш як буз 200 сомона. Афросиёб Паҳлавон бо аспи Кафтари Ҳоҷи Насим аз Душанбе, пойтахти азиз. Хуш омадед меҳмонои азиз. Муборак шуд Афросиёб. Ним соат дамгирӣ, намоз мехонед, дам мегиред, баъд давом метиҳем. Хуш омадедон. Метавонӣ ки пауза тӣ? Пауза. Тамом. Монед ҳам ту 20 минут тиртир кириста. Инҷа беред микрофон ҳам ки инҷа беред, ман меҳмони хуш омадед кунам бекорӣ ба. Мараи дрона сарте дрона. Мараи поён чӣ гап? Дрона сарте инҷа мебинӣ. Рафт. Ҳай кунед. Дрона шумо вайрон шуд мо. Ҳозир фурӯғрам заряд монад. Ҳозир фурӯғрам аку. Бояд чизои махсус гиред. Ва ин ҳам дам мешавад. Чӣ гап? Ҳама ти тупи? Я мардумо чаҳ мезанад. Меҳмонои Ӯзбекистон, Чаҳор гӯшаву канори Тоҷикистон, ноҳияи Шаҳристон, вилояти Суғд, раисони федератсияи бозиҳои гузкашии вилояти Суғд, доварон, ҳама меҳмонон аз чаҳор гӯшаву шаҳру деҳоти Панҷакент хуш омадед. Азиз меҳмонлар, O'zbekistondan kelgan mehmonlar, xush kelibsiz deymiz. Nodir aka xush kelibsiz, Muhriddin aka xush kelibsiz hammanglar. Shavkatjon, Diyor Pahlavon, Sirojiddin, To'ychiboy, Abdumannon, Iskandar, хуш омадетон. Меҳмонои Филмандар, акои Озод хуш омаде. Иззатулло Исматилло офарин. Акои Ботур хуш омаде. Эй гап нест Хайём палвон. Эй хизматҳои пок. Иззатулло Амиршо офарин. Дуо мекунед, хуш омадед амак. Новобаста аз вазъияти саломатӣ хуш омадед. Амаки Усмоне чиям? Рӯдаки паҳлавон, хуш омадед. Офарин Рӯдаки ояндадор. Набераи нависандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Сорбон. Е ҳамин бачи бои Мирзо мегӯям, бачи шумо чӣ? Намегӯед ману. Кадом? Рӯдаки бачи шумо. Фарзанди бобои Мирзо, барандаи муваффақи имрӯза. Бениҳоят бачи ободоб. Зинда бошед паҳлавончаҳо. Худо ҳам якум дуюм ҳавар дигисе. Ҳамин наворбардорои поёни даврая ман наёфта истодам. Масъулиятнок бошед, моро сархам накунед. Асп аз деҳаи Негнот, аспи акои Амриддин хуш омадед. Шодварҷон хуш омадед. Тоҳирҷон ако хуш омадед. Зинда бошед. Ману шумо растчот. Зинда бошед. Палвон шаванд худои лоиқ. Меҳмонои Реват хуш омадед. Чӣ шумо? Ҷотон соз буд ми? Фотеҳ, Фотеҳ мара биё. Зинда бош то омад, дуо мекунед. Юсуфедо бобоҳои гӯед дуо кунанд. Нақибҷон Маҳкамов куҷое бошед хуш омадед. Фотеҳ куҷо бошӣ Фотеҳ? Ниёзбой паҳлавон хуш омадед. Ниёзбой, Ниёзбой хуш омадед. Зинда бошед. Мендона лед добавка кунед, гашта худатон мегиред. Муборак шад. Меҳмонои Фарроҳ хуш омадед. Ҳамин Фурӯзоншоҳе ки мухлисӣ кардем аз давраҳое ки ноболиғ буд паҳлавон аст. Рости гап ман сахт мухлисаш ҳастам. Худо иқболатан баланд кунад. Имрӯз дар ин майдони деҳаи Фурӯзоншоҳ бозии бузкашӣ баргузор гардида истодааст. Худо кунад, ки Фурӯзоншоҳ деҳаи Амондараро дар майдонҳои дигар ҷумҳуриҳо муаррифӣ кунад. Офарин! Мухлисои Фурӯзоншоҳ ҳастами? Муборак шавад, муборак шавад. Муборакшоҳ Фурӯзоншоҳи тарбият кардоса. Ва сус не, просто меҳмона ҳурмат кардоса. Муборакшоҳ ҳунарнамояд сус. Ҳамон раиси вилоят суди калон аст. Восит, Восит, раҳмат барои хизматот, раҳмат, Восит палвон. Мо болельщики Восит шудосем. Диёр Искандар Тӯйчибой, хуш омаде! Е қан занед! Номбардорои Диёр, ифтихор мекунем аз шумо. Муҳаммадҷон Паҳлавон, хуш омадед. Хоб, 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 Диёр ака, хоб. Ногуфта намонам, ки имрӯза ин давраро навор гирифта истодаанд акои Сино аз боло сар карда, яке аз инсонҳои намоёни Диёр, Муҳсинҷон бародари мо, банда Умед ном дорам, ва Файзалӣ Мелиев аз деҳаи Урметан, Ҷаҳонгир аз деҳаи Ёвор, Салимбек аз деҳаи Реват, Шаҳзод аз деҳаи Марғедар, аз чаҳор гӯшаву канори шаҳру деҳоти Панҷакенту айни инҷо хизмат дорам. Э, аспи Фирдавсҷон буда, зинда бошад. Тайсон ҳамиме, ако? Тайсон ҳамиме? Не, ин ва ин номаш Золотой. Ҳозир микрофонро гирам. Ман намешинохтам. Ман гӯям, инҷа бир. Ҳозир якои аст. Меҳмон акои Умедҷон Пулотов, хуш омадед, нури дидаву тоҷи сар. Аспе ки сиём кунед, ҷон, ки асп сиём кунед. Ана ин асп бо даъво омаданд, ки ин аспи акои Зафар нест, аспи Фирдавсҷон аст. Паҳлавони болош нишастагӣ Фирдавсҷон, аспе ки Фурӯзоншоҳ марра карданд бо номи Золотой аз деҳаи Косатарош. Оҳо, паҳлавон Муҳаммадҷон паҳлавон. Болои Муҳаммадҷон бас пай надиҳетон, бачаҳо, илтимос. Ҳамин Муҳаммадҷон омда сари мара хоҳиш кардам, ки гӯед болои ман бас пай накунад. Хуш омадӣ, бачи барзу. Шаҳзод аз Ӯзбекистон, хуш омадед, хуш келибсиз. Хулиган якои Шерали, хуш омадед. Кадом паҳлавоне ки болои Муҳаммадҷон асп ҳай мекунад, сета красный. Ва як умр удаление метиҳад, як умр удаление. Ё як умр, а? Э, Муҳаммадҷон, биё сухан кун. Меҳмоно, меҳмоно, хуш омадед. Диёр айкарим болои тува. Исмат будагист. Иззат айкараги. Ха. А, Шириншоҳ. Хазнача Афросиёб буда. Қандата хӯр. Э, Зариф айкараги. Зарифи онанге. Як қамчин гум шудааст, бародаро. Чизе ки аз кас ба насиб намекунад, биёрдон тезон маррама соҳибаш биёд гирад. ҳамин гӯш кунед, ҳамин обши на, ҳамин ҷаба гап задани ба мо на эр биёд, ягон даъвои онон ҷаба дар кор нест. Даъво надорад. Ҳамчунин ман пенҷоҳ дақиқа шуд, ман рафта дар сари Мухлисое ки дар банди адир мунтазир ҳастед, хуш омадед ҳамаатон. Баба. Ногуфта намонад, ки ин майдоне ки мебинед, ин ҳам ту ба даст наомадааст. Бо заҳмат, бо меҳнат, бо машаққатҳои шабонарӯзӣ паҳлавонону аспдорон Шаҳрвандони деҳаи Амондара бо сардори Фотеҳ паҳлавон Ормонов, ба фикрам Ормонович, ба даст омадагӣ аст. Як дуои нек барояшон карда бошед. Барои ҳама касое ки дар гирди халқӣ ҳамин майдон ба хизмат кардан, бори дигар якҷон ташаккур. Дидед, ҳама тамоми одаме ки дид, як баҳои хуб дод, ки яке аз беҳтарин, чӣ гӯем, бозиҷо гӯем, стадион гӯем ё майдон аниқтараш. Нақибҷон Маҳкамов, хуш омадед. Яке яки шуморо имрӯз ба даргоҳи ба деҳаи Амондара хуш омадед мегӯям. Гуфтанӣ ҳастам, ки аз номи мардуми деҳаи Амондара ҳамаи шуморо хуш омадед мегӯям. Меҳмонони азиз, паҳлавонони гиромӣ, аз раи дур омадед. Гуфтанӣ ҳастам, ки чӣ хел ки бо сари баланд омадед, ба назди падару ба назди модаротон бо сари баланд баргардед. Мана имрӯз чӣ хел ки барандаи имрӯза гуфтанд Миров Мирзоҷон, ҳаме ки имрӯз мо ҳамин корро барпо кардем, асоси ин кор, асосгузори ин кор пешвои миллат. Сулҳ дорем, истиқлол дорем, амнияти миллӣ дорем. Шукри ҳамин миллат мекунем, шукри ҳамин ватан мекунем. Як байти Мирзо Турсунзода дар хотирам омад. Неваюс ТВ, хуш омадед. Дӯстиро ҷустуҷӯ дорем мо, аз амони гуфтугӯ дорем мо. Дӯстони азиз, як бори дигар ҳамотона хуш омадед мегӯям ба деҳаи Амондара. Бо сари баланд омадед, бо сари баланд баргардед ба назди падар модаратон. Хуш омадед, дӯстони гиромӣ. Аз номи гурӯҳе ки инҷа паҳлавоное ки дастгирӣ карданд, гурӯҳи ватсапи чӣ доштем, аз номи ҳамин гурӯҳ ҳамаи меҳмононро хуш омадед мегӯям. Як чиз ногуфта намонам, ки ҳамеша барои меҳмоное ки дар деҳаи Амондара, касоне ки дар хонашон ҷо карданд, барои дастгирии саҳмгузоштагӣ ҳама одамо ҳазорҳо раҳмат миннатдорам. Меҳмонони азиз, сари ману қадами шумо. Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! Дӯстони азиз, ин кас раиси маҳаллаи Амондара Бобои Фаёз ҳастанд. Асп аз деҳаи Кӯктош, аспи акои Усмон, хуш омадед. Оҳо, пирамида ку, пирамида, офарин. Иншолло. Тоҷикистон, ман намозамро ба номат мегузорам тоҷикӣ. Тоҷики дору надорам, ифтихорам тоҷикӣ. Баъдан дӯстони азиз, Панҷакент ин маркази зуҳуроти маънавиёти дунё аст. Суғдиён аҷдоди олиҳиммати тоҷик буданд. Суғдиён сардафтари ин миллати сарбар тоҷ барсаранд. Дар замини зарнисори бостони Панҷакент аз қадим айём то имрӯз манзил карданд. Шеъри ансориву мастон ёди суғдон оварад. Сорбон ҳар як китобаш роҳи таърих тай кунад. Тоҷикам пурбаҳра бош аз ганҷҳои суғдиён, аз навои рӯдакиву аз суруди лоиқаш. Қурбонатон. Офарин. Акои ҷаҳон, инҷо суҳбат кардоса буданд, гапашонро набуридам. Хуш омадетон. Соҳиби трактор аз деҳаи Марғедар, хуш омадед. Акои Ромиш, хуш омадед. Ин аспи пуштангиётон номаш чӣ? Аспи сафед болои ҷар, аспи сафеди пуштангетон номаш чӣ? Паҳлавонои Фароб, Мавлон паҳлавон, Имом паҳлавон, Ҷаҳон паҳлавон, хуш омадед. Ҳам 2304 мошина эълон кунед, аз раҳ гиранд мошинаи прокурор. 2304 автомобили бо рақами 2304 аз роҳ гиред, халал нарасонед. Безоҷон, хуш омадед. Наворбардори Миндона. Асп бо номи Тоҷикистон, Мерседес АМГ, Қирон, Анқара, Сипар, Бадахшон, Зарафшон. Хуш омадед, Шириншофарин. Паҳлавонони ёрӣ Исматулло, Иззатулло, Шириншоҳ, Дамир, Сулаймон, хуш омадед. Фарҳод Ҷонако бо тахаллуси Качок, асп бо номи Истиқлол, пойтахт, хуш омадед. Суннатулло, Суннатулло, асп бо номи Тор, хуш омадед. Ҳоҷи Раҳмат, хуш омадед. Ҷаҳон ва Зариф паҳлавон, Ҷаҳон. Афросиё, Ҷаҳон, Жандаразм, Иззат паҳлав, Зариф паҳлавон, хуш омадед. Абдуҷаббор Руҳулов, бандит. Яҳё, хуш омадед. Саидо, хуш омадед. Зинда бошед. Дониш. Минус гашта омад ку аер бом. Ма ҳаминҷа баъди Муҳаммад Саид, Комрон ҷонако, хуш омадед. Бадахшон. Пиёдаҳо, пиёдаҳо майдонро холӣ кунед, бозиро сар кунед. Пиёдаҳои майдон, пиёдаҳои майдон, майдонро холӣ кунед. Форми заводдор, завод, тиллозавод, майдонро холӣ кунед. Шерозам гӯем, тамом, Шерозам. Така бартон, така партойтон. Саидо, э Саидо, таке партойтон барои худотон. Чӣ бене ако? Таке партойтонро ҳай кунед. با خیام هفته نگاه میشه. کعبه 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 پرتوی اعلام کنه تاکم زموی پایون پایون با من ماری پایون با پرتو من غلطی سمتی پایون دو ساتو سمتی پایان 200 سامانی از نام گروه پیاده ها میدان خالی کردن. پیاده ها برو در میدان. ای احمد جان تو اسبه تماشا میکنی و نمیپوشم. فقط هوای که سر و کار کن تمام. موبایلش با خونرم تلفن میکنم. رش و های نگو بزا. رش و های نگو. باز در دست سیدا پهلوان. رضا شاه. مبارک خدا بگیر رسم. یاردم کن مبارک شد. مبارک شد گیری. Меҳмонон, илтимос, майдон холӣ кунедон. Хайём ҷота гирифтиме? Ҷафар Палаев, Бахтархон. Маҷбур шудам. 200 сомонӣ аз номи Гулов, марраи поён. 200 сомонӣ аз номи Гулов, корманди комиссариати ҳарбии шаҳри Панҷакент, намояндагӣ дар ҷамоат деҳоти Амондара. Марри боло 400 сомонӣ акои Бафоқул Олимхон, писари Нодирхон. 200 сом аз номи акои Бафоқул, 200 сом аз номи Олимхон, писари Нодирхон. 400 сомонӣ марри боло. Асп бо номи Лексус. Асп аси акои Ислом. Десӯҷина ошава. Афросиёб маҳкам шав. Дар майдон Афросиёб ҳунарнамоӣ мекунад. Фаррас! Восит! Акои Мақсуд, аспа боло пеши мошин назди меҳмоно мебурдагед. Худатон медонед кадом асп назди кӣ. Акои Мақсуд. Аз номи тамоми бошандагони деҳаи Амондара, Панҷакент, ташрифи раиси Федератсияи бузкашии вилояти Суғдро, Ҳоҷи Фаридро бори дигар хайру мақдам мегӯем. Довари сардовари Федератсияи бузкашии вилояти Суғд Ҳоҷи Абдухалил, хуш омадетон. Албатта, хушбахтӣ аст, ки раиси тоза интихоби мо Фирӯзҷон Бобоев бисёр хидматҳои сахт карданд. Якҷон ташаккур, додараки азиз. Пиёдаҳои поёни давра, як бор берунтар бурои то. Мара мари боло. Ҳоҷӣ. Мардум барои рӯз 12 набошад. Эълон ҳозир ҳа. Майли, майли. Мардум боло истетон, боло бироетон. Пиёдаҳо мобайни мавчиа майдон надароед. Бузургмеҳр, ҳам тарафи майдон як кисоша бин. Он тараф кати ҳай карда фуромдарав. Ҳар дуётонам ҳам хел равед майле. Дӯстони азиз, мухлисони бозиҳои бузкашӣ, 12 март ва дар ипподроми марказии шаҳри Хуҷанд ҳамхела бозии республикавӣ, бозии бузкашӣ байни 4 республика то байни байналмилалӣ аст. Кадом шахсое ки хоҳиш доранд, марҳамат. Меҳмонҳо аз дохилу беруни кишвари Тоҷикистон, паҳлавонои Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Афғонистон, Эрон, албатта мизбонҳо Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунанд, марҳамат кунедон. Ҳамон солим солими боло аз аз номи акои Бафоқул 200 сомонӣ, аз номи Олимҷони Олимхони Нодирҷон. Ҳамана нерӯ аспа сувор шудааст. Эҳтиёт кунам палвоно. Палвоно майл накун бача. Эҳтиёт кун, ягонта меҳмоно ҷанг накун. Ҳам тарафи майдонро хифо кун, бекор истодааст. Акои Мақсуд аспа боло назди мошин мебурдагед. Зариф Панҷакен. Марабакаш. Марабакаш. Буз дар дасти Зариф паҳлавон. 8 овар аз Панҷакен ва 9-аш аз Амондара. Кош, кош, кош! Ана кун медаро. Зариф паҳлавон. Иззатулло нигоҳ кун. Иззатулло. Иззатулло. Ҳалол. Самти поён накунед. Чека гиред. Биё чека дагир. Самти поён 200 сомонӣ. Зариф паҳлавон аз аспи аспи Муфтоҳиддин бо номи Тор. Хандата хӯр. Хош шавад. Вай 100%. Ҳаминҷа кушо. Не, ҳаминҷа кушо. Аспи фарзанди Фатҳиддинзода Суннатулло, соҳиби Мерседес 8000, асп бо номи Тор. Зариф паҳлавон марра муборак, офарин. Самти поён бояд гирад бачаҳо, 200 сомонӣ. Марра самти поён бад. Аз номи акои Абирҷон аз деҳаи Хоҷағариб 200 сомонӣ касса ба ворис. Раҳмат ако барои саҳмгузориятон. Бахшиш просто кадр Зарифа бо гузарам накун, шумо монад фаҳмондагӣ ман боғда зиёд Меҳмонони гиромӣ қадр, Ҳоҷи Фарид Акои Абдухалил, хуш омадетон. Ин ба ин майдони мо зебу нури дигар бахшида истодаетон. Бовар кунед, аз замин то ба осмон миннатдор ҳастем. Бахтовар паҳлавон, марҳамат. Бобои Бомирза хурсанд кунад рӯашона. Хуш омадед, додарҷон. Мӯза наовардиме? Тагин. Ин самти поён, бачаҳо, самти поён. Дамир паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Оли ғалта, така ғалта замин ба ин ки канда аст? Ин кадом рӯфт аст? Самти поён, така дар замин, бачаҳо, марра самти поён ба. Куҷо? Эй, маълим, ҳам мари така ҳам бодарингои гӯед бурад равад, ҳей, билҷота да ҷамъ шуд. Ҳамон мари поёна холӣ кунетон. Пиёдаҳо. Хайёмон бачаҳо берун кунамаша мардума. Ба худо кадомаш наим мешад дабало ма. Бачаҳои амондара ягон ҷоя вайрон накард, гӯй вайрон накун, ягон ҷоя бинишина. Рост, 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 рост. Ягон улоқа бача. Ҳамин соҳиб маъракаҳо, бачаҳои деҳаи Амондара дар тамоми ҷо меранд, одобу интизома нигаҳ медоранд. Ҳамин коре кунед, ки ҳамино хурсанд шаванд. Ҳар кас худаша ҳурмат кунад. Бирод ҳамҷа Маъмурҷон, чӣ гап? Маъмур, пул метиҳем? Бобоҳо мегуфтанд, ки бача азиз аст, одобаш аз вай азизтар аст. Ягон дирам надорад. Чӣ мегӯӣ? Вай дод, вай мужик. 600 сум. А? Ном зидаги дӯст. Ҳоли, ҳоли. Эй, ту карди. Меҳмонои дашти қозӣ, хуш омадед. Зинда бошед. Аспи шамол аз деҳаи Оби Борик, ҷамоати деҳоти Воқиён, аспи акои Мубориз, хуш омадед. Аз номи кулли мардуми водии Зарафшон барои ташкили имрӯза бозӣ аз мардуми деҳаи ҷамоати деҳоти Амондара, деҳаи Амондара ва аспдорону паҳлавононе, ки дар бари инҳо буданд, барандаи имрӯза бобои Мирзо, бародароне, ки дар барашон ҳастанд, ва аз раиси федератсияи бозии пойга ва бузкашии шаҳру деҳоти Панҷакент Ферӯзҷон Бобоев ва меҳмонони гирду атрофе, ки моро ҳурмату эҳтиром карда имрӯз омаданд, як ҷаҳон ташаккур мегӯем. Паҳлавонҳо Абдуманнон паҳлавон, Диёр паҳлавон, Искандар Тӯчибой, хуш омадетон. Фарроз паҳлавон, хуш омадед. Мари боло аз номи писарои Фаттор Рамазон Ҳабиб 500 сомонӣ, 200 сомонӣ бари поёна Ҷаъфар паҳлавон аспаспи Искандар Ҳоҷӣ лидер писари Адҳам паҳлавон деҳаи Соҷинаҳо шава доданд. 500 сомонӣ аз номи писарои Фотеҳ, Ато, Рамазон ва Ҳабиб. ҳоли не, ҳоли не, ҳоли не, ҳоли ҳоли дароз.